Мехоҳӣ, ки ҳамсаратро розӣ гардонӣ, тӯли як дақиқада тамом мекунӣ, пас мази Френк мушкилии шуморо осон мекунад. То 40-45 дақиқара метавонед хонадоритона давом диҳед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу, бародарон, азизон ва ин лаҳза касоне, ки моро тамошо мекунед. Қурби асъори миллӣ имрӯз: 100 евро дар Россия 9406 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Одинсова 9960 рубл, 100 евро дар ватани азизамон 1191 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Душанбе 1086 сомонӣ. Як дона 2000 рубла дар кортҳои миллӣ 236 сомонӣ. Курс хамидай, бародаро. Як дона 1000 рубла дар бонки Ҳумо 115 сомонӣ. И хабари мудҳиша мутаассифона мерасонам. Ориёнбонк 118, 1000 рублей дар бонки Амонатбонк 118 сомонӣ. Бонки Финка низ ҳамчунон дар назар гирифта шудааст 117. Бачаҳои оча, ҳамин як дона лайки бепула мегузорем. Душанбе Сити 118. Касе ки шукун буд дар орзуи шавҳар, ҷудо ҷудо ғам мехӯра. 118 сомон дар бонки Имон Интернешнл, Тавҳидбонк 118 сомонӣ. Инак, бонки Арванг 119 сомонӣ. Бонки навбатии мо ва дигар бонкҳои имрӯза 117 то 120 сомон. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони мову шумо.